бачаҳои мо имрӯз бисёр дар ҳамин бобат бародарои азиз бепарвоанд. анами гап маҳз гапи хатое ки ана и хай ҳамаи гапай дар тақдират боша мешай набоша и даҳанта бастану и дастота шустану мақсад и салом кардану и оғӯш гирифтану инош ҳама як гапи зиёдтияй. бародарои азиз и гапҳо пурро хатоанд. инҳоро риоя карда агар мо ҳамёро риоя накунем бародарон, барое ки имрӯз ҳамин таҷриба нишон додааст ки ҳақиқатан ҳамия аз одам ба одам гузаштааст. мора пайғамбари нозанин гуфтааст ки инна ли баданика алайка ҳақ, баданҳотон болотон ҳақ доранд. ҳаққи ира риоя кӯ, гирифтанаши серш кӯ, ташнаши сероб